رحیم پروداکشن تقدیم میکند. инак аввалин бор муҳоҷирони тоҷик дар федератсияи русия филми ҳунариро бо номи зани муҳоҷир пешкаши тамошобинон мегардонанд. филми зани муҳоҷир ҳақиқати бебаҳс аз рӯзгори мусофиронаи як зан аст. зино бо як модари бегона кардӣ, зино бо модарат мекунад. ин хадихтараки хишру чӣ тара маҷбур кард хеси ҳамин шаҳри мулки ғурбат азоб омадӣ. моҷаро, اونجا من که جا میدونم من دایده چه عذاب کردی دستم мубориза, مجبوری زندگی مجبور شدم که غریبی بیام ранҷ, дар ҳаёти як шахси бузург дорем имрӯз дар як мушкилии гирифтор шудагие ка ба додум ҳеҷ кадам мерасад. саодат Вот это все твое, сынок. Поздравляю. ва як ҷаҳон муҳаббат дар чанд лаҳзаи як модари синамоӣ. бемор дорам ака, агар имконият боша камтар дастгирӣ кунем, бояд ҷарроҳиш кунам акаҷон. این دو کودک اینوالید دما پرتفتی رفتی پول رویی نمی کنی بری برای کار کنی میزنی برادر عزیز کو هم چت هم نومز میکنی مادامی که شما این چیزها را قبول نکردید رد کردید در اینجا برای شما جای نیست. اینجا غریبی میگن اینجا را лел чини мама менен нет демди. روش کن اکتون در خونتون Да шумо бумбурум оче. Не переживайте, все хорошо. Это на таджикский. Оча мама. филми зани муҳоҷир ҳақиқати бебаҳс аз рӯзгори мусофиронаи ҳама чиз як аз зан ҷониби аст. Аллоҳи меҳрабон аст. шумо метавонед санаи 24 декабр соати 19 бо вақти русия аз YouTube канали Rahim Production тамошо кунед.